маркази тиббии шоҳёр ҷиҳати табобати бемориҳои сутунмӯҳра собиқаи зиёда аз 10 солаи фаъолияти бобарор дошта, дар кишвар чун маркази тиббии мардумӣ шинохта шудааст. бахтиёр шоев, ки бунёдгузори ҳамаи марказҳои табобатист, ҳар як маркази минтақавиро бо муҳаббат, бо саодат ва бо самимият боз намуда, бо мӯъҷизаи дастонаш дардмандонро шифо мебахшад. чун ӯ сабабҳои гирифторшавӣ ба бемориҳои сутунмӯҳраро хеле зиёд арзёбӣ намуд. имрӯз мо мавзӯъро дар навбат мондем, ки мо мехоҳем бифаҳмонем ба мардум, ки чӣ тавр инсон ба бемориҳои грижа диск ё ба бемориҳои астихандроз гирифтор мешаванд. шахсоне ки кор мекунанд, шахсоне ки ҷисми худро кор мефармонанд ва ҷисмро роҳат намедиҳанд ва бо ҷисм камтар варзиш дар кор, варзишҳои сабук, шахсоне ки варзиши сабук намекунанд, оҳиста оҳиста устухонҳои ва ё истифода бурда мешавад. яъне устухон ки истифода бурда шид, онҳо оҳиста оҳиста меҷағанд. мо дар расм мебинем, ки диски нақс, диски солим, стумраи солим ҳамин тавр аст. вақте ки инсон кор мекунаду варзиш надорад, меҳнат мекунад, стумраро истифода мебарад ва варзиш надорад, оҳиста оҳиста стумра мешинад, шиштан мегирад. вақте мешинад, дар байни ҳар як мӯҳроҳо ҳалқа ҳаст. ин ҳалқаҳо меҷағанд. мо хоҳем нахоҳем, ин ҳалқаҳо меҷағанд. лекин ин хатари калоне ҳам надорад. вақте ки ҳалқаҳо меҷағанд, инсон агар ба варзиши сабук машғул шавад, метавонад бо ҷисми худро солим нигоҳ дорад. а вақте ки инсон аҳамият намедиҳад, саҳар кор бегоҳ хона, саҳар кор бегоҳ хона, дар байн варзиш нест, оҳиста оҳиста аз ҷое ки диск меҷағад об мебарояд. 80% одам дар таркибаш об ҳаст. об мебарояд. яъне ин обро пулипозне ядро мегӯянд. обе ҳаст, ки дар даруни диск ҳаст ва ин об ба одам ҳам қувват медиҳад. бино ба назари мутахассисони ин марказ, солҳои охир бемориҳои сутунмӯҳра ба монанди чӯрраи сутунмӯҳра, остеохондроз, остеофит, коксартроз, протрузия, ҷанаф ва ғайраҳо байни ҷавонону калонсолон афзудааст, ки мувофиқи нишондод ба табобати консервативӣ ва устухондармонӣ фарогир мешаванд. дар ҳошияи ҳидоятҳо ва дастурҳои ҳукумати мамлакат ин маркази тиббӣ фаъолияти хешро ҷиҳати дармонбахшии дардмандон то рафт густурдатар ба роҳ мондан дорад. ман аз ҳамин грижа сутунмӯҳра бисёр азият мекашидам. пас он ба чандин балнисҳо, чандин ҷойҳои чӣ рафтам, ягон натиҷа наёмад. баъд гуфтам, ки ба пеши бахтиёр шоев адрес гирифта омадам. аз бахтиёр шоев бисёр ман миннатдор мебошам, ки маро дар як курси чени табобат карда, имрӯз ина ман саҳат саломат шуда омадам, ки миннатдории худро ба ҳамин бахтиёр шоев расонам, ки дигар ман азият накашида истодам. ман ҷудо хурсанд шудам ва бемориҳо ва одамои гуфтаниам, ки ба ҳамин пеш бахтиёр шоев муроҷиат кунанд. ина ман саҳат саломат ҷудо хурсанд шудам. ман миннатдории худро баён кардам. ҳамин миёнам азият медод. омода ҳаминҷа чӣ томография гирифтам ва дидам, гуфтам, ки шумо грижа сутунмӯҳра мебошед. ва табобати ман муаллиф маро табобат карда сиҳат ва саломат кард. ҳозир ман ягон шикаст надорам ва миннатдории худро меашам, ки ман сада раҳмат мегӯям, ки манро ҳамон ранги ҳолати аввала баргардона дод. солимии сутунмӯҳра солимии тамоми узви инсон маҳсуб меёбад ва ҳама фаъолият ва ҳаракати моро танзим менамояд. дар сурати варзиш накардан устухонҳо мешинад ва оҳиста оҳиста ба дардҳо гирифтор мешаванд. устухондармоние ки бахтиёр шоев бо шогирдонаш дар марказҳои табобатии шаҳру ноҳияҳо роҳандозӣ намудааст, баҳри табобат ва раҳо намудани дардмандон аз ранҷу ноумедист. протрузия чӯраи миён. вақте ки мо аҳамият намедиҳем, оҳиста оҳиста ҳамин чӯраи миён дардаш зиёд мешавад.
кафидани диск ҷояш кушодтар мешавад. вақте ки диск кафиданаш кушодтар шид, об бисёртар мебарояд. вақте ки об бисёртар баромад, ин об дар ҳар як инсон бо роҳҳои худро дорад. организми инсон боз ҳаракат мекунад ки ҳамин оби зиёдиро аз бадан берун барорад. ҳаракат мекунад ки ин об ба бадан зарар нарасонад, ҳамин обро аз бадан берун барода бо пешоб хориҷ мекунад. вақте ки инсон аҳамият намедиҳад, бисёртар аҳамият намедиҳад, оҳиста оҳиста вақте ки оби даруни диск кам шудан мегирад, оҳиста оҳиста стумро мешинанд, бисёртар мешинанд. вақте ки бисёртар шиштанд, устуғони инсон паҳм мешавад, пачақ шуда паҳм мешавад. яъне остеофит, устуғончакҳои зиёдӣ сар мезананд. то вақте ки устуғончакҳои зиёдӣ сар заданд, инсон агар машқҳои сабук кунад, ё ки турник дар турник овезон бошад, кам-кам худро овезон кунад, ё ки рафта дар назди физиотерапевт витиженӣ кунад, пешгирӣ кунад, дар он ҳолат то протрузия шудан инсон шифо меёбад, зарар надорад. вақте ки остеофит мешавад, устунҳо бисёртар пачақ мешаванд, беморӣ кӯҳна мешавад. вақте ки беморӣ кӯҳна шид, ин устухончаҳакҳо роҳҳои обро маҳкам мекунанд. дар тамоми стумура мушакҳо часпидагӣ, ҳама нервиҳо, ҳамаи торҳои асаб ба танаи стумура рафта истоданд. вақте ки ин устуғонҳо паҳм мешаванд, пачақ мешаванду паҳм мешаванд, онҳо ҷои торҳои асабро танг мекунанд, ҷои раггардиши хунро танг мекунанд, мушакҳоро зер мекунанд, аз дарун дарман мекунанд. дар ин ҳолат на турник дигар, на витижени ёрӣ намерасонад, баръакс зарари худро мерасонад. бино ба андешаи ин шифобахшандагон ки ҳамарӯза бо ангуштони мӯъҷизадор омилҳои сӯзиш ва дардҳои шадиди беморони сутунмуҳраро рафъ месозанд, табобати он ҳам чанд марҳиларо дар бар гирифта бо ташхису табобати якчанд мутахассисони тиб амалӣ карда мешаванд. масалан, остеохондроз дар натиҷаи шамолхӯрӣ, нодуруст нишастан ба амал омада муҳраҳо тағйир меёбанд ва дар сутунмуҳра тарқишҳо ба вуҷуд меояд. аломатҳои клиникии он беҳисшавии пойҳо, дардҳои шадид ҳангоми қатуростшавӣ мебошад. дар чорбанди миён ҳам диски пурра, ин дискҳое ки аллакай кам-кам шишта истодаанд, меҷағанд, иншам диске ки аллакай протрузия дорад. ҳалқачае ки мо дида истодаем, ин обе ки аз даруни диск баромада истодааст, протрузия. ин аллакай диски кафидагӣ, грижа мегӯянд. ин ҳам аллакай оҷа ба торҳои асаб зер карда истодааст. дискҳое ки мекафанд, шахсиятҳое ки ба варзишҳои сабук машғул намешаванд, мо гуфтем ки дар боло ки оҳиста оҳиста ин устуғонҳо истифода бурда мешаванд, оҳиста оҳиста мешинанд, пачақ мешаванд. ҳангоме ки муҳраи стумра пачақ шудан мегирад, вай паҳм мешавад. вақте ки паҳм мешавад, аз дарун мушакҳоро, торҳои асабро, рагои хундагардро, ҷойҳои ҳамаро танг мекунад. вақте танг мекунад, аз дарун мушакҳо дарман мешаванд, торҳои асаб дарман мешавад, то ҳатто рагҳои хунгард ҳам дарман мешаванд. то остеофит пайдо шудан, мо дар боло қайд кардем ки шахсе ки ба варзиши сабук машғул мешавад, вай шифо меёбад. ё ин ки ақаллан дар турник овезон мешавад, ё ки ақаллан рафта витиженӣ мекунад барои пешгирӣ кардан. а вақте ки мо дар томография аҳамият медиҳем, мебинем ки остеофит пайдо шудагӣ, бисёри мутахассисон инро аҳамият намедиҳанд. вақте ки мо томографияро аҳамият медиҳем ки устуғон ба ин дараҷа расидааст, паҳм шудааст, устуғончакҳои зиёдӣ баромаданд, устуғон аз дарун гӯштҳоро
торҳои асабро зер карда истодааст. дар ин ҳолат чи витижени, чи турник, обозӣ, машқҳои сабук баръакс зарар мерасонанду фоида намерасонанд. мо бояд пешгирӣ кунем ки ба ҳамин дараҷаҳо мо устухонҳои худро нарасонем, ба ҳамин дараҷа стумраи худро нарасонем. вақте ки ба ин дараҷа мерасад, кӯҳна мешавад. дар ин ҷо шумо бояд албатта ба мутахассиси беҳтарин муроҷиат кунед. мутахассисе ки шумо мешиносед, медонед, бовар доред, ба ӯ бояд муроҷиат кунед. ҳангоме ки ба ин лаҳза меояд шумо ба мутахассиси бетаҷриба ё ки ба мутахассисе ки дар ин соҳа нест вақте тавбат меравед, ба шумо зарар мерасаду фоида намерасад. дар ин ҳолат танҳо бо маҳси нуқтавӣ ва бо маҳси ману алӣ дар бари ин устухонҳо мушакҳоро ҷудо карда мешавад. яъне мо канал мекушоем, озодӣ мекушем байни мушакҳо, байни торҳои асаб, байни устуғон озодӣ мекушем ки ин устухонҳо дигар аз дарун мушакҳою торҳои асабро зер накунанд. вақте ки устуғон паҳн мешавад, вай намемонад ки грижа организми инсон ҳаракат мекунад ки ин оби баромадаро аз бадан хориҷ кунад. ин устуғон аз таги грижа меояд ва грижа дар тори асаб бозер мекунад ва тори асаб ин нозук ҳаст. чӣ хел ки агар дар гавҳараки чашми мо қиле расад, мо бояд онро гирем, агар нагирем чашм кур мешавад. ҳамин лаҳза мо бояд ҳамин грижаро аз танаи асаб бояд ҷудо кунем. агар накунем, ин зарари калони худро мерасонад. дар ин ҳолат устуғон мулоим нест ки мо устуғонро тела диҳем, дарун дарорем. инро дигар дарун дароварда намешавад. бемориҳои остеофит, чорбанди миён, коксартроз, калиюс ва ё ҷанаф низ имрӯзҳо зиёд ба назар мерасад. сабаби асосии гирифторшавӣ ба ин беморӣ осебгирӣ ҳангоми бардоштани бори зиёд, номуназзам будани ғизохӯрӣ ва тарзи ҳаёти солим, осебҳои дигар латхӯрӣ, афтидан ва зарбхӯрӣ сар буда каҷшавии сутунмуҳра ноаён пайдо мешавад. каҷшавии аҳёнан номаълуми тахтапушт ва сутунмуҳраро бо табобати мануалӣ ва устухондармонӣ месазад табобат намуд. дар таҷрибаи корӣ мо ба бисёр бемориҳо аҳамият медодем ки онҳо ба бемориҳои кокс артроз мубаддал мешуданд. ва дар таҷрибаи корӣ дар чандин солҳо мо нақшҳои худро бурдем ва аҳамият додем ки бисёри беморҳо ба касалҳои кокс артроз гирифтор мешаванд ва сабаби пайдошавии кокс артрозро мо аз таҷрибаи корӣ омӯхтем. дар таҷрибаи корӣ мо дидем ки саршавии бемориҳои кокс артроз ин вобаста аз чӯраи миён аст. вақте ки дар чӯраи миён остеофит мешавад, инсон аҳамият намедиҳад. оста оста ин беморӣ хунукӣ мегирад ва хунукии худро бо сидаличи нерв ба кокс медиҳад. мо дар таҷрибаи корӣ инро дидем ки зарари сутунмуҳра ба кокс мерасидааст. вақте ки сутунмуҳра васпаленӣ медиҳад, дараҷаи якуми кокс артроз ва дараҷаи дуюми кокс артроз ин тавбатшаванда ҳаст. мо дар таҷрибаи корӣ дидем ки кокс артрозро пешгирӣ карда мешавад. вақте ки инсон мебинад ки чӯраи миён аллакай остеофит пайдо шудааст, мо хоҳем нахоҳем оҳиста оҳиста беморӣ ба бемории кокс артроз ҳам мепечад, барое ки тамоми узви инсон аз сутунмуҳра вобастагӣ дорад. ва дар чандин солҳое ки мо аҳамият додем, кор кардем, таҷриба бурдем ва мо дидем ки кокс артрози дараҷаи сеюм тавбат нашаванда аст. барои ҳамин мо бояд ҳатман пешгирӣ кунем ки мо кокс артрозро ба дараҷаи сеюм нарасонем. ҳатман бояд мо худро ба мутахассис нишон диҳем, ҳатман ба духтуре ки бо сутунмуҳра сару кор дорад ҳатман бояд нишон диҳем, барое ки зарари кокс артроз
бемории коксартроз ин ҳамааш саршавӣ аз сутунмӯҳра аст. дараҷаи якуму дуюмаш табобат мешавад, дараҷаи сеюмаш ин ҳатман ба ҷарроҳ меравед, ҷарроҳӣ мекунед. пайдост ки варзиш зебоӣ ва тансиҳатист. пайдошавӣ аломатҳои кулли бемориҳои протрузия остеохондроз, ҷанаф ва коксартроз дар марҳилаҳои аввал метавонад бо табобати мануалӣ аз ҷумла машқдармонӣ, хоса устухондармонӣ табобат шавад. дар ҳолати муроҷиати дер ва пешгирӣ накардан, ҷойгиршавии узвҳо ноҳамвор боқӣ монда ба дардҳои сахт ва ноустувориву деформатсияи организми инсон оварда мерасонад. ҳар як шахс бояд духтури худро дошта бошад. вақте ки шумо камтар дардро ҳис мекунад, ҳатман бояд ба духтури худ муроҷиат кунед. мутахассиси таҷрибадор аз ӯҳдаи ин корро баромада метавонад. ва ҳар касе ки ба марказҳои мо ҳам мехоҳанд муроҷиат кунанд, мо таҷрибаи мо ҳам калон ҳаст ва мо ҳар як беморро ҳатман ба ташхис равон мекунем. баъди ташхис агар мо бинем ки то ин дараҷа расидааст, ин бемориро ҳам мо табобат мекунем ва мо бар ҳар як беморе ки мегирем мо кафолати худро дода метавонем. табибро метавон аз ҳолати бемор дарёфт. беморони зиёдеро дучор омадем ки ҳангоми интиқол ёфтан ба ин марказ ҳолати ниҳоят дардовар доштанду пас аз табобати мануалӣ ва маҳсубан камонӣ аз азиятҳои қаблии чӯраи сутунмӯҳра раҳо гардида ба такяву ҳаракати пешина муваффақ шуданд. аз ин бармеояд ки табобати бемориҳои сутунмӯҳра аз ҷумла бартарафнамои чӯраи сутунмӯҳра аз ҷониби табибони ин марказ муваффақона амалӣ карда мешавад.